дар вилояти Суғ як ноболиғро аз вартаи марг наҷот доданд. ӯ 16 сола буда духтарак мебошад. баъди истеъмоли консерва дар ӯ дилбеҳузурии қайкунӣ ва нафаскашии душвор, ҳамчунин фалаҷшавии мушакҳо ба мушоҳида расидааст. модараш саривақт ба духтур муроҷиат намуд. маҳз муроҷиати саривақтии ӯ буд ки духтаракро аз марг наҷот доданд. ҳолатҳои ба қайд гирифта шуда асосан ба фақат истеъмол намудани консерваҳои хусусиёти хонагӣ ба амал омаданд. новобаста ба ин аз тарафи соҳаи центри ҷумҳурии вилоят дар ҳамбастагӣ бо марказҳои ташаккулкардаи ҳуҷҷати солим сохтори кӯмаккарии тиббии санитарӣ баҳри пешгирӣ намудани бемориҳои яъне ки ҳасибак ё дигар бемории бо ғизо алоқаманд, албатта корҳои фаҳмондидиҳӣ ҷиҳати яке аз ҳамагон медонанд яке аз роҳҳои асосӣ ё умилҳои пайдоишавии ин беморӣ истифодаи маҳсулотҳои консерваи хусусот ва маҳсулоти консервигӣ мебошад. баробари духтараки ноболиғ дар вилояти Суғ давоми 8 моҳ 3 ҳолати бемории ботулизм ба қайд гирифта шуд ки дар он 5 нафар сироят ёфтанд. 3 зан ва 2 мард ба ботулизм гирифтор шуданд. хушбахтона духтурон саривақт огоҳ шуда онҳоро табобат карданд ва ҳолати марг аз ин беморӣ ба қайд гирифта нашудааст. сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Деваштиш асосан ба ин беморӣ сироят ёфтанд. ин ҳолатҳо дар моҳҳои феврал ва моҳҳои март ба вуҷуд омаданд ки хушбахтона ҳамаи беморон саривақт дарёфт бистарӣ ва ба табобат фаро гирифта шуданд. чанд сола ҳастанд инҳо? асосан синни аз 17 боло буданд, аз 17 боло ҳастанд нафароне ки ба ин беморӣ мубтало гардиданд. сабаби сироятёбӣ ин истеъмоли консерваи пастсифату вайрон шудааст, зеро бештари беморон консерваҳои дар ҳолати хона омодашударо истеъмол карданд. ҳоло мавсими омода намудани консерваҳо аст. мақомот дар ҳамкорӣ бо маркази назорати давлатию сентри эпидемиологӣ ва маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим барои хушсифат омода кардани он, яъне консерваҳо чораҷӯӣ менамоянд то маҳсулот пурра босифат ва ба талабот ҷавобгӯ омода шуда ба истеъмолкунанда зарар нарасонад. باید هر یک نفری که امروز کنسروی مثلا بودرینگ یا که پمیدور رو سخت میکند وای باید انا همین ها رو تر و تازه از بازار خریداری کند و وقتی که همین حتی بودرینگ رو اگر خریداری کند و خیلی که میدونیم در آب بسیار روان باید شست کو اگر در همین وقت اگر پست بودرینگ رفتگی باشد و در همون جا کم خاک همین اگر نگاه ماند علاقه این کنسرو رو ویران میکند زیرا چقدر مسپاره ها میگویم آنها در خاک هستند و در وقتی که خصوصا با مردم با اهالی میگوییم که وقتی که بانک رو میکشوید میبینید که آبی وای سالی خیره یا اینکه کم علاقه قاب بالا پشش ورم کرده است شما نباید همون رو استعمال کنید وای رو پرتوید و یا اینکه خیلی که افشوره و یا اینکه ما بسیار میبینیم امروز از آلوچه تیار میکنند از شفتالو بهترش این که اقلا 10 یا 15 دقیقه جوشونند اگر دلشون نشد پرتافتن به و وقتی که تیز مراجعت میکنند البته صحت شده میروند اگر نه این به مرگ آورده میرساند. ҳамасола кормандони соҳаи тандурустӣ барои пешгирии бемории ботулизм корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ мемонад то ҳолати фавт ба қайд гирифта нашавад. таваҷҷӯҳи дигар бораи марказҳо имрӯз ба ин беморӣ бештар шудааст, зеро ҳоло мавсими омода намудани консерваҳо мебошад. бояд занону бонувон ҳангоми омода кардани он диққати махсус зоҳир кунанд, ба талаботҳои омода кардани он таваҷҷӯҳро бештар намоянд то саломатии худ, наздикон ва пайвандон аз ботулизм эмин нигоҳ доранд. гузориши мафнӯшкор ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.